салом дӯстон, мухлисони Роналду имрӯз мо баҳри шумо навори ҷолибе дорем. Нобиғаи футбол Криштиану Роналду чанд рӯз пеш дар барномае иштирок намуд ки ба саволҳо тариқи дастгоҳи санҷиши дуруғ ё ба қавле детектор лжи посух додааст. Фикр мекунам тамошои он баҳри мухлисон ҷолиб аст ва бо тарҷумаи тоҷикӣ манзуратон мегардонем. Ба канали мо обуна шавед ва наворро бо лайки худ дастгирӣ намоед. дӯстон, ин шабу рӯз натиҷаи бозиҳои чемпионатҳои аврупоӣ то ҷои ҳангомавӣ барои мухлисон шуда истодааст. Дирӯз Манчестер Юнайтед аз дасти Брайтон бо ҳисоби 3-1 шикаст хӯрд. Имрӯз бошад дастаҳои лондонӣ дар сафар бозиҳои худро мегузаронанд. Бормут, Челси ва Эвертон Арсенал. Ба ғалабаи кадом даста шумо боварӣ доред? Тамошои ин ва дигар бозиҳои футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Touchfood. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. оё шумо ҷомҳои лигаи қаҳрамонҳоятонро бо ҷоми ҷаҳон иваз мекардед? Криштиано, имрӯз ман ба ту саволҳое медиҳам ки ба он ҳа ё не ҷавоб бояд гӯӣ. Баъдан бо дастгоҳ месанҷем ки ту дуруст посух додаӣ ё не. Ҳамиқа кор. Ман бояд танҳо рост гап занам ё дурӯғам равост? Мо мехоҳем танҳо ростқавл бошӣ. Номи ту Криштиану Роналду дос Сантош Аверо аст? Бале. Шурӯи хуб. Ту асабӣ ҳастӣ? Ҳозир? Не. Рақами дӯстдоштаат 7 аст? Бале. Ту асбоби моро фиреб доданӣ? Не. ту ҳамин корро карда истодаӣ? оиди худат дар Google ҷустуҷӯ кардаӣ? Хеле зиёд. ту рекорди аз ҳама беҳтарин голзанро дар таърих дорӣ? Бале. Чанд гол? 835. ин қадараш танҳо дар наворҳо ҳастанд. ҳа, голҳои расмӣ. бореам фастфуд хӯрдаӣ? Хеле зиёд. Португалия қаҳрамони ҷаҳон мешавад? Бале. ту пессимист ҳастӣ, а? саволи ҷиддӣ. ба фикрам ҳама ин корро мекунад. ту голҳоятро такроран мебинӣ? Бале. зарбаи парвозии ту аз ҳама гули зебоят аст? Бале. ин хел бошад кадом гулат беҳтарин аст? агар ин дурӯғ бошад, пас мо ҷавоби дигарро мунтазир ҳастем. барои ман он гули беҳтарин аст. аз ҳама мушкил ё зеботаринам гуфтан мумкин аст. аз чанд факторҳо вобастагӣ дорад. Премер-лига аз ҳама чемпионати мушкил аст? Бале. ту хуррост мекашӣ? одатан не. шояд ки баъзан вақт шавад. ба ман як калима ҷавоб лозим. Не. сэр Алекс Фергюсон беҳтарин мураббӣ дар таърих аст? ин савол одилона нест. аз кадом ҷиҳату беҳтар аст? бо дигар мураббиҳоам кор кардам ва ҷоизаҳои зиёдро соҳиб шудаам. онҳоро ҳам беҳтарин номидан зарур мешавад. барои ман ин савол то ҷои одилона нест. ин ҷавоби беҳтарин буд. қоил кардӣ. ту NFT дорӣ? Бале. дар оянда NFT-ҳои худро зиёд мекунӣ? Бале. ту дар ҳамин сатҳи баланд дар 40-солагиам бозӣ карда метавонӣ? фақат як калима ҷавоб де. Бале. оё касе рекорди голҳои туро дар вақти дар қайди ҳаёт буданат мешикаста бошад? Не. ҷавобат дуруст. ту дар таърих аз ҳама голзани беҳтарин ҳастӣ? Бале. акнун саволи мушкилтар. ҳама ҷомҳои лигаи чемпионҳоятро бо як ҷоми ҷаҳон иваз мекардӣ? Не. ин дуруст аст. Криштиану Роналду, ту чун ҳар вақта беҳтарин ҳастӣ? дӯстон, ба фикри шумо Роналду дар кадом саволаш посухи нодуруст гардонид? ба саволи беҳтарин дар таърих будан чӣ ҷавоб медода бошад? фикри худро дар комментария қайд кунед ва наворҳои ҷадидро ҳар бегоҳ аз канали Фут бародарон мунтазир бошед. хайр дӯстон.